салом давталабони азиз, бо шумо Ғафуров Алиакбар ҳастам. мавзӯи имрӯзаи мо идомаи термодинамика. имрӯз дар термодинамика мо чизҳоро хоҳем хонд. Якум сар мекунем аз кор. дар дарси гузашта хонда будем, имрӯз боз каме такрор мекунем. Кор дар термодинамика. Кор дар термодинамика чӣ буд? Кор дар термодинамика ин тағйирёбии ҳаҷм. яъне ки ҳаҷми мо агар тағйир ёбад, мо чӣ кор кардем? Кор иҷро кардем. гуфта будем ки поршен аввал ҳаҷмаш кам аст, ҳаҷми газаш чӣ аст? Кам аст. ва баъде ки каме вақт мегузарад, ҳаҷми онро мо чӣ кор кардем? Зиёд кардем. мо дар умум кор иҷро кардем. яъне ки дар термодинамика кор ин зиёдшавӣ ё камшавӣ ё тағйирёбии ҳаҷм ба ҳисоб меравад. формаи кор А баробари F зарби S дар кортавоноӣ буд. агар ман F-ро аз формаи фишори механикӣ, яъне ки P баробари F тақсими S кушоям, F-ро F баробари P зарби S мешавад. ман ба ҷои F ҷойгузорӣ мекунам P зарби S зарби S. ин S S-и масоҳат метри квадрат, ин S S-и масофа метри холӣ мешавад PV. яъне ки кор дар термодинамика чӣ будааст? Кор дар термодинамика ин тағйирёбии ҳаҷм будааст. мо дар умум се намуд кор иҷро карда метавонем. агар мо ҳаҷми гази худро зиёд кунем, кори мусбат. агар ҳаҷми гази худро кам кунем, кори манфӣ. агар ҳаҷми гази худро тағйир надиҳем, кор иҷро намекунем. нигоҳ кунед, як тубро мегирем, ҳаҷми онро зиёд мекунем, яъне тубро дам мекунем. вақте ки тубро дам кардем, ҳаҷми он чӣ мешавад? Зиёд. агар ҳаҷм зиёд шуд, мо кори мусбат иҷро кардем. дуюм ҳолат, мо тубро дамашро мебарорем, мо ҳаҷмро чӣ кор кардем? Хурд. агар ҳаҷмро хурд кунем, кори манфӣ иҷро мешавад. сеюм ҳолат, ҳаҷми онро тағйир намедиҳем, мо ягон кор иҷро накардем. яъне ки кор дар термодинамика чӣ будааст? Кор дар термодинамика ин тағйирёбии ҳаҷми газ будааст. дар давом, кор ҳангоми изопроцессҳо. мо дар умум се изопроцесс мехонем. кадом изопроцессҳо? се то изопроцессе ки дар молекула хонда будем. изопроцессҳо изотермӣ, изобарӣ ва изохорӣ. изотерм ҳарорат доимӣ, изобар фишор доимӣ, изохор ҳаҷм доимӣ. яъне ки дар се изопроцесс дар кадоми онҳо кор иҷро мешавад, дар кадоме аз онҳо кор иҷро намешавад. мисол дар изотерм гуфтем, изотермӣ ин равандест ки дар он ҳарорат доимӣ аст. кор аз ҳарорат вобастагӣ дошт? Не. яъне ки кор дар раванди изотермӣ иҷро мешавад. А баробари P дельта V. дуюм, дар раванди изобарӣ агар фишори мо доимӣ ҳам бошад, кор иҷро мешавад. яъне фишор доимӣ бошад, кор иҷро мешавад. мисоли оддӣ, фишори атмосферӣ. як фишор мо намуна мекунем барои фаҳмидани иҷрошавии кор. мисол вақте ки ҳаво гарм мешавад, ҳаҷм зиёд мешавад. ҳаҷм чӣ мешавад? Зиёд мешавад. ҳарчанд ки фишори атмосферӣ доимӣ аст. мисол ҳаҷми туб дар таги офтоб монем, агар чӣ мешавад? Зиёд мешавад. ҳарчанд фишор чӣ аст? Доимӣ. сеюм, раванди изохорӣ. агар ҳаҷми мо доимӣ бошад, ҳаҷм чӣ бошад? Доимӣ бошад. ҳаҷм тағйир наёбад, кор иҷро мешавад? Не. мо гуфта будем, кор чӣ буд? Кор ин тағйирёбии ҳаҷм буд. агар ҳаҷм тағйир наёбад, кор иҷро намешавад. яъне кори мо ба чӣ баробар аст? Кори мо баробар аст ба 0. яъне кор иҷро нашуд. энергияи дохилӣ. мо гуфтем ки энергияи дохилӣ барои гази идеалӣ ин энергияи кинетикии ӯ мебошад ва формула дошт. энергияи дохилӣ баробари I тақсими 2 ню РТ. ин буд формаи энергияи дохилӣ. ва I се қимат мегирифт. барои газҳои якатома қимати чанд? 3. барои газҳои дуатома қимати 5. барои газҳои бисёратома қимати чанд мегирифт? 6. яъне ки се қиматро гирифта метавонист. акнун мо боз дорем тағйирёбии энергияи дохилӣ. тағйирёбии энергияи дохилӣ баробар аст ба I тақсими 2 ню R дельта T. яъне тағйирёбии энергияи дохилӣ вобастагӣ дорад аз тағйирёбии ҳарорат. агар мо ҳароратро зиёд кунем, энергияи дохилии мо зиёд мешавад. агар ҳароратро паст кунем, энергияи дохилии мо паст мешавад. яъне ки энергияи дохилӣ тағйирёбиаш вобастагӣ дорад аз тағйирёбии ҳарорат. агар ҳарорат тағйир ёбад, энергияи дохилӣ тағйир меёбад. агар тағйир наёбад, энергияи дохилӣ тағйир намеёбад. ва дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описания гузошта шудааст.